Ассалому алайкум дӯстони азиз, апаҷоно, хоҳарҷоно ва модарони меҳрубон. Ҳамаи шумо хуш омадед ба канали ман. Имрӯза влогро бо пухту паз оғоз мекунем. Ба шумо тамошои хуб. дӯстони азиз, пешопеши оғоз намудани влогам мехоҳам ҳамаи духтарон, бонувоне ки заноне ки дар хона бекор шиштагӣ ҳастанд ба кор даъват кунам. Дар рӯи экран номерҳои апаи баҳринисоро мемонам. Духтарон, заноне ки дар хона нишастагӣ ҳастед, мехоҳед пул кор кунед, ниёз ба пул доред, ҳамаи шуморо ба ширкати Атомӣ ба кор қабул мекунем. Дар ин ширкат дӯстони азиз 10-11 ҳазор занон ки муваффақ шудаанд кор карда дар ҳамин ширкат, ҳоло бошад хонаи мошини худашонро харидагӣ ҳастанд. Шумо ҳам метавонед дӯстони азиз ҳар ҳафта соҳиби маош шавед, званияҳоро гиред, дар 6 моҳ як бор харид мекунед, тамом регистратсия мекунед, тамом бизнеси худатонро пеш мебаред. Дӯстон, ҳар он касе ки кор кардан намехоҳад метавонад аз амин ширкат барои худаш як чизро дастрас карда тавонад. Ширкати Атомӣ ин ширкати кореягӣ мебошад ки дар ин ҷо шумо ҳар гуна маскаҳо, кремҳо, комплекс витаминҳо, спрейҳо барои рехтани мӯи сар, ҳар гуна дорувориҳо ки заноне ки гирифтори бемориҳои онкологӣ ҳастанд, заноне ки мехоҳанд хомиладор шаванд, фарбеҳ шаванд, хароб шаванд ё ин ки ниёз барои гирифтани витаминҳо доранд, шумо метавонед аз ҳамин ширкат барои худатон як чиз дастрас кунед, заказ кунед. Дӯстон, марҳамат, ба апай Баҳринисо нависед. Ин кас хело ҳам муваффақ шудаанд кор карда дар ҳамин ширкат. Ба шумо равиши корро осона карда мефаҳмонанд. Худатон кор мекунед, ҳар ҳафта ойлик мегиред дӯстони азиз. Ва инчунин духтароне ки аз ман оиди кремҳо пурсидагӣ буданд, метавонанд аз ман маслиҳат медиҳам ки аз ҳамин ширкати Атомӣ барои худашон, барои маршинка, доғи рӯй ё ин ки доначаҳо, ҳар гуна кремҳо аз ҳамин ширкат дастрас кунанд. Ва инчунин дӯстони азиз, ногуфта намонад ки дар ин ширкат бо шумо метавонед балҳои худатонро пас нагардонед. ҳар он бале ки шумо мегиред, бали шумо гум намешаванд, намеафтанд ранги дигар компанияҳо. Дӯстон, ана михе дӯстони азиз, ҳамаи шуморо ба кор даъват мекунем. Марҳамат, ба рақамҳое ки дар экран оварда шудааст нависед. Ба шумо барори корро мехоҳам дӯстон. Кам бошадам ҳар ҳафта барои худатон маблағ дастрас мекунед ва пешравии ҳар як занро мехоҳем. салом дӯстон, видеои мазкур барои шахсоне мебошад ки мехоҳанд дар ширкати Атомӣ шурӯъ ба кор кунанд ё аллакай номнавис шуданд вале намедонанд зинаи баъди чист, яъне чӣ гуна корро оғоз кунанд, структура ва гурӯҳи худро ташкил диҳанд ва музди маош гиранд. зинаи аввал ин регистратсия, яъне номнавис шудан мебошад. шумо мустақилона наметавонед регистратсия шавед. барои ин ба шумо спонсор, яъне шахси дар болои шумо истода бояд шуморо номнавис кунад. баъд аз номнавис шудан ба шумо ID ва парол медиҳанд. шумо барномаи Атомӣ мобайлро дар телефони худ насб мекунед ва ба дохили барнома медароед. дар барнома метавонед маҳсулотҳои Атомиро дида бароед, бо онҳо шинос шавед ва ба худ фармоиш диҳед. баъд аз регистратсия, яъне номнавис шудан, шумо 6 моҳ вақт доред то маҳсулот харидорӣ кунед ба маблағи 1500 рубл, яъне 200 сомонӣ. агар шумо хоҳед ки ҳамчунин харидор не, балки аз ширкат пул кор кунед, шумо зинаи дуюми корро шурӯъ мекунед. дар зинаи дуюм шумо ба ду дӯсти худ корро мефаҳмонед ва ба кор онҳоро даъват мекунед. як нафарро дар тарафи чап ва нафари дигарро дар тарафи рости худ номнавис мекунед. нафари сеюм ва чоруме ки шумо мехоҳед дар гурӯҳи худ номнавис кунед, наметавонед дар шохаи сеюм номнавис кунед. барнома ба шумо фақат ду шоха медиҳад ва ҳамаи одамоне ки шумо дар зери худ мехоҳед номнавис кунед, дар ана ҳамин ду шоха регистратсия мекунед. баъд аз он ки регистратсия шудед ва ду дӯсти худро дар зери худ регистратсия кард. дӯстони азиз, имрӯз хостам ки як намуд ширини пазам дар описания боз мегузорам рецепташро. духтарҳо метавонед описанияи видеоамро бинед, дар онҷо оварда шудааст ҳамаи чӣ тавр пухтани ҳамин ширини пирожни. камтарак орд мегирем дар лайличамон ва баъдан як дона шедрая лета ман дар микроволновка гарм кардам дӯстон, ва баъдан шедрая летаро ба об
ба орд омехта карда як қошуқ разрехитил меандозем, як қошуқи майда ва баъдан 5 қошуқи калон шакар, баъд 5 дона зардии тухмро якҷоя карда як хамирчаи мулоим мегирем. дӯстони азиз, хамирчаи мо резонак мешавад. Барои ҳамин мо кам кам дар раванди хамира гирифтан кам кам орд омехта мекунем ки хамири мо сахт шуда наравад. вақте ки сахт шуд, баъд вақте ки омода мешавад пирожни ҳам худаш сахт мешавад. барои ҳамин кам кам омехта мекунем ордро ки хамири мо бояд мулоимак шавад. ана инҷо бошад дӯстони азиз, 10 қошуқи калон шакар ва 5 то сафедии тухмро аз миксер мегузаронем. аввал бо дараҷаи пасти миксер ва баъдан дар дараҷаи баландаш то 10 дақиқа лат мезанем. дӯстон, бояд ана ҳамин тухм ва шакари мо ранги нишонло шавад, ҳам хел сахта ки нағзакак шавад ва онро бошад баъдан гирифта мемонем. дар холодильник камтарак меистад. то он дам мо хамирчаи худамонро дар 180 градус, бо дар раванди видеом шумо мебинед 180-190 градус мо пухта мегирем. то он дам бошад ана ҳамин безеи мо дар холодильник меистад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дида истодаед, безеи мо бояд анами хел шавад, сахта как шавад. дар раванди мондани ана ҳамин безе болои пирожни хамир бояд анам хел сахта как истад ки тез пазад ва инро ҳозир тайёр мешавад. мо дар холодильник мемонем дӯстон, баъд аз паси хамирчаи худ мешавем. ана дӯстони азиз, ҳоло бошад дар лист, дар пушти листро камтарак орд карда хамирчаи худамонро ҳамвор мекунем. оҳиста оҳиста бояд мо ҳамвор кунем ки хамири резонак аст, шикастанаш ҳам мумкин. бисёри баъд борик ҳам намекунем дӯстони азиз, ҳам хел бояд нормални шавад, ҳам нашканад ва баъдан онро дар 180 ё 90 градус, чӣ хеле ки гуфтам, пухта мегирем. бояд сӯхта наравад, камтарак ҳам хел сурх шавад бас, чунки аз болояш боз безеро мемонем. ана дӯстони азиз, ана хамири мо пухта шуд. ҳозир ҳамон безее ки омода кардагӣ будем, онро дар болои хамирамон хушрӯ ҳама ҷояшро хушрӯ ҳамвор карда, рост карда мерезем ва баъдан боз як 5-10 дақиқа дар духовка мегузорем. ман таги духовкаро духтарон аллакай кушода мондагӣ ҳастанд, танҳо болош, барои ин ки уже ба мо тагаш дар кор не, анами болошро камтарак сурх карда мегирем ва баъдан ҳам хел тайёр мешавад. боз то он дам мо креми худамонро омода мекунем. инҷо бошад духтарон, мо ба 100 грамм шедраи лета ва як пачка варёное сгущенное молоко лозим мешавад. бояд онро хушрӯ лат мезанем барои крем.
то тайёр шудани безеи мо дар духовка мо ана ҳамин креми худамонро тайёр мекунем. Дӯстони азиз, гуфтанӣ ҳастам ки раҳмати калон боз як бор барои ҳамаи шумо, барои дастгириятон. Ман дар ҳар влогам мегӯям, ҳозир ҳам мегӯям ки пешравии ман бо дастгирии шумо аст. бениҳоят миннатдор ҳастам. худои меҳрубон ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. дар ин ҳавои хунук дар паноҳи Аллоҳ бошед. фарзандакҳои шуморо, падару модарҳои шуморо худованд дар паноҳаш нигоҳ дорад. дӯстон, лайк гузоштанро фаромӯш накунед. дар комментария фикрҳои худатонро нависед. ман ҳатман ҳаракат мекунам ки ба ҳар яки шумо ҷавоб диҳам. дӯстони азиз, ана инҷа 5 дақиқа истод дар духовка. ана мо кремамонро хушрӯ омода кардем. ҳозир ду тақсим мекунем ана хамири худамонро, пирожни худамонро. дӯстон, ва ман камтар боз бояд хушрӯ лат мезадам. лат задагӣ набудам дӯстон, нас барои ҳамин бо як бори дигар аз сари нав лат зада истодам креми худамонро, барои ин ки дар тагаш камтарак маскаҳо мондагӣ буд. барои ҳамин гуфтам бо хушрӯтар лат занем, чунки ман вақтам кам буд дӯстон, барои ҳамин сару зема будам. баъд бо як бори дигар аз сари нав хушрӯ миксер кардам дӯстон, ва ана ҳамин омода кардаи кремамон хушрӯ дар болои анамин якум қабати пирожни мо мешакем. хушрӯ карда болош ба мешакем ва баъдан дуюм қисмашро оҳиста гирифта эҳтиёткорона дӯстон дар болои якум қисмаш мемонем. хамири мо беҳад резонак аст, барои ҳамин духтарҳо беҳад эҳтиёткорона бошед ки нашканад. хай аз ман камтарак шикаст, ба ҳар ҳол беҳад пирожни бомаза буд дӯстон. хушрӯ карда оро додам ки ҳамон тарафаш натобад. хайр, ҳама хонагиҳо ҳама розӣ буданд дӯстон, беҳад болаззат буд. ба шумо ҳамин рецептро тавсия медиҳам. кам харҷ ҳаст, ҳам вақти бисёрро талаб намекунад. дар 2 соат, 1.5-2 соат тайёр шуда. ҳамин беҳад нағз дӯстон, ба шумо тавсия медиҳам. дӯстони азиз, ҳоло бошад омода кардем. шумо метавонед дар болояш қати чӣ намуди глазур доред ороиш диҳед ё шоколад монед. ман хостам ки бо глазури ранги кабуд камтар ороиш диҳам. боз хел ваяш дигар хел мешавад рангу намудаш. ана шумо метавонед бо дилхоҳ анамхел глазуратон ороиш диҳед дӯстон. ана омода шудааст. беҳад болаззат буд дӯстони азиз. дар описанияи видео мегузорам рецепташро. марҳамат, духтарони ҷавон, гуларӯсакҳо метавонанд баҳри худашон, баҳри фарзандон, оилаву шавҳари худашон омода кунанд.